Салом, номи ман Олим. Ман як шахси оддӣ, корманди ширкати сохтмонӣ. Солҳо боз дар ҳамин ширкат фаъолият мекунам. Ҳар саҳар мисли ҳазорон нафар ба кор мебарам. Ин аст ҷои кории ман, ҷое ки рӯзам мегузарад ва орзуҳоям амалӣ мегарданд. Дар ин ҷо як қисми ҳаёти ман мегузарад. Як вақт муҳосиби оддӣ будам. Бо мурури вақт таҷриба гирифтам, кӯшиш кардам, шабҳо дер мондам, заҳмат кашидам. Ва ҳозир сармуҳосиб шудам. Аммо имрӯз ман дар бораи ҳаёти шахсии худ нақл намекунам. Имрӯз мехоҳам шуморо бо ду ҳамкори наздики худ шинос намоям. Мебарида? Чӯ ман бурданам дар кор? Охир ҳар рӯз мегӯяд, ки чӯ дадом мана намебаранд. Мадина, саҳар ки ти настроение ма вайрон накун, духтарата худат бар боғчава. Чӯ дадам фақат ҳамахай мекунанд? Э, духтарам, дилата зиқ накун. Имрӯз ман ту ягон чи ба миз хӯрда метиҳам. Рафтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Азизҷон, Ако, ту дурустми? Саломатӣ, нағзми? Дурустми шумо? Дими шумо? Раҳмат. Иқадарам ба вақт омдед? Медонӣ ку, ман ба вақт ки мебиём. А, нағз, нағз. Кани вай? Ки? Шогирди қиёматтон. А, ина медонӣ ку. Е. Дуюм Парвиз. Парвиз ҷавони фаъолу шӯх, вале муаммои ӯ дигар аст. Зани Парвиз бениҳоят рашкин аст, ҳар қадами ӯро назорат мекунад. Он қадар рашк мекунад, ки ҳатто гоҳе нафас кашидан намемонад. Киҷава? Кор базана, кор ба. Расо хушрӯ шудосе, дегон кас пойда истодааст мекордон. Шудми? Рашки ту ҳайку. Ҳой, ҳой, истед. Якта замин мешад? Ақа ки бӯ мекунад? Якта туянда шавҳар ҳайку. Дига ҳеҷ киба нест. Кӯчам духтаро қатор истода. Кай ба ми шавҳари гулӣ мебуроду, мо бӯ мекунем гуфта. Рав, Фарангиз ки мубориза бурор, бебахш дошт ман. Хайр, аз рашк кардан диг кораш нест. Бурафтим, духтарам? Оҳ, духтари худамде. Мана. Бувад ёд додми? Чисто бувад бониш досутиям. Бурафтим. Децад дер мешавад. Ин қисса дар бораи ҳамин шахсон, шахсоне ки дар як назар оддӣ, вале аз нигоҳи дигар дунёи пур аз андеша, орзу. Ва дард дорам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Олим ака. Фарруҷон, ту дурустми? Ту нағзми? Ҳа, дурустми ту? Ҳа. Ака, ин объекти нава албомаш тайёр шудааст. Дизайншо дида будид-ку? Як бор овардиме? Як нусха респиам додам. Нақс кардӣ. Молодец. Гӯш ку. Иқвай прическат хушрӯ. Даҳаната пӯш ту. Гӯш кунед, Олим ака. Ҳа. Ҳамин кабинети худаш ҳаста? Ай. Бало ҳамин пеши моҳон беқа. Ра? Не, ина ман ҷеғ задам, хе ҷанг накун. Ино ҷеғ задам, ҳама омдам. Буравам шу? Не, не, ту якта срочно задание ҳай. Чизе задание? Авиакасса рав. Ҳамин ҳафтаве билет гир. Се кас қити раис вай ба Хитой ба рафта меомдиям. Ҳа, ҳа, ҳа. Хитой ба рафтанашон дар кор, ҳа? Ҳа. Се кас ми? Се кас. Ҳамин ҳафта? Ҳамин ҳафта. Ҳа, ҳа, ҳа. Шуд, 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 шуд. А се шуд, шуд, хес? Шуд, ман брон кардам билете. Ақониме? Ҳа. Мана мани Aviasales TJ медароед. Аҳа. Ҷои даркоритонро менависед. Ҳа. Мана чанд кас будагиша медароред инҷа. Аҳа. Мана хел брон мекунед, тамом. Зӯр будааст наки? Сари саврамен шавед. Омтуме. Гӯш кун, то якта гапа гӯ. Ҳа. Ҳамин моям якҷо кор мекунем, а? Ҳа. Дӯстиям мекунем, а? Ҳам меҳру оқибат нест ки. Ҳа, бояд якта ош ташкил кунем, навбат ки. Намешавад. Чанд бор ҳамин чизро ҳаракат кардем, аралаш намебарад. Худо се кас мо сорамно аралаш мешавад, де? Не, гӯш кун. Гапи Парвиз тӯёре. Ҳама агар вақт вақташ бигирад агар, ҳеҷ чи вайрон намешавад. Бито хе бошад, ман барои вайрон нашудаш, якум оша ман мегирам. Шуд, набошад, охирон навбат ани ман. Ҳа, баъди шумо ман набошад. Мана якум ман, дуюм ту, сеюм ин. Ҳамаш ош аниқ, тамом. Шуд, тамом. А кай сар мекунем? А имрӯз? Не, имрӯз мана корам ҳаст. Давайте, а пагоҳ. Пагоҳ бошад, пагоҳ, фарқаш не. Ҳа, шуд, мана ош сар шавад, зӯр мешавад. Ҳа, ту се иште кун? Ҳа, чо кунам? Вай объекти 28 манги, 18-анги, ҳамоҳои рафта бин. Вай унҷо баннерои заданаш дар кор буд. Як рафта ҳамҷои тафтиш ки биё ҳамаша хес. Ҳоло то ман язум нешинам, а? Не, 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 хес, хес, хес. Рафта апе кор шава, як бу бин. Кората мин туе. Майлаш, барори кор шумо биёнам. Саломат бош. Гӯш кун, лекин ман прическат зӯр буд. Ҷавоб. Объекти 28 бе. Марҳамат, дадош, чой. Тамом. Дадош? Ҳа? Як чиё кадам. Сабрине кружок бинависонем. Кружок? Чӣ хела кружок? Футбол. Футбол бе? Ин писар буд меги ман ина футбол метиҳам? Чӯ хе мегӯед, ина футбол ба шавқа шай, дадош. Ҳар рӯз бачаҳои ҳамсоя ки баромада бозӣ мекунад. Гол зада пешанба омада бо ҳавас мегӯяд. Сони дадош, футболи духтароям пеш рафтост. Ту ақлат ҳайми? Ин пага ҳама писарчаҳош ки футбол баравад агар ман духтарама гиром мерам ми? Ман шарм медорам ихе кор ба. Ин писар бошад ки ман футбол битиҳам, бокс битиҳам, карате битиҳам. Ту аввал якта мама писар таваллуд карди те, сони ихе гапа сар кун. Чоямам зар кардӣ. Баҷон, чаро дадом мана нағз намебинанд? Нағз мебинам, бачам. Вай монда шуда омдаки. Ҳа, хобаш бурдми? Э, ҳа, хайрат, хобаш буд. Ин вақту дер хоб мерад. Худаш писарбача камхоб мешавад. Ким навист, дадаш? Ҳа, аҳамият натезанай. Та ким навист? Та буд тидхона? Хоне? Ҳа? Гӯш кун, занак. Мана телефон. Мана чӣ меистад. 100 сомон медиҳам, агар ҳамон смс нахонӣ. 100 сом. Ман ба титхонам. Нагирӣ? Ман ба титхонам гуфтам. Майлаш. 500 сомон медиҳам. Чизе? 500 сомон. Ким шумо ва навистааст? Ман ба титхонам. Гӯш кун, ту саросима нашав. Ту саросима шуда o'йкароси деям, занак, ама нағз o'йкара бин. Ман ба тит инҷа ва ман мехонам вае. Ки навист шумо ва? 500. Не, дакор не 500 сом. Ти гуфтам. 1000 сомон медиҳам, майлаш. 1000 сом. Фаҷон, пула гилет. Ту ҷимшин? Тид ман ба ман мехонам. Гӯш кун, занак. Калта o'йкароси. Нағз o'йкара дидиям? Нағз o'йкада дидам. Майлаш. Охирон пешниҳод. 2000 сомон медиҳам, смс намехонам. 2000 сомон. Аниқ мехонам. Ман ба тит. Аниқа? Тит. Афсӯс намекунӣ, асан? Не. Май. Азиз ҳамкор? Фаҷон, пула гилет гуфтан ку. Худо ман фаҳмидосиям. Гуфтам, а? Ман Анвар ако, шумо интихоб кардаги объект. Мана як тарафаш уже фасадош шуд, ин тарафаш ба наздикӣ мешавад ако. Этажи панҷум буда, 150 квадрата. Ана ҳамин шумо гуфтаги, шумо квадрати калонтар гуфтид ку. Ана ҳамин мана ман шартнома овардам ако. Азизҷон, раҳмат. Ман ба ширкати шумо боварӣ дорам. Лекин худо хоҳад, дарунаш ба тӯй рӯзи хурсандӣ кунем, шуморо ҳатман даъват мекунам. Раҳмат ба боварӣ ако. Азизҷон, раҳмат. Шумо баям. Саломат бошед. Алло. А шумо куҷо ба? А ман 19 микрорайон ба. А ресторани Family ба ме? А ҳозир мерам. Майлаш. Мана ментам, мана ментам mana. Зера? Овқат омад. Эне. Ухти. Yo'q. Биёед ку. Раҳмат. Котлет Family. О, раҳмат, раҳмат. Ана. Аҷоиб, аҷоиб. Раҳмат, боҷон, саломат бошед. Ва объектта маъқул кардамми? Маъқул кардам. Фақат гуфтам ки сали квадрати калонтар дар кор гуфтам. Квадрати калон додам. Нақш ку? Ку ҳамаш чию, бачо? Ош када додагим бу 2 ҳафта шуд. Ин дафъа нӯбати ким? Келин, ким оша мегирад ку? Ош? Ман охирон. Ва ту охирона? Якум шумо. Ман гирифтам ку 2 ҳафта пеш. Ту кай мегирӣ? Ман охирон гуфтасиям ку. Ай, 2 ҳафта шудааст. Вай ҳафта ини ман будагиде, значит. Якум шумо ми шумо де набошад ку. Э, ман гирифтам гуфтам ку. Ман гуфтам ку ҳамин нӯбататон ҳамихи аралаш шуда мебаровад де. Ҳатто Телеграмба группа кушода нависимми? Якум, дуюм, сеюм гуфта нависем. Ман Эмонитон ҳамин навбат бо аралаш мешавад, бо михе мешавад де. Намешавад. Ту гирифтӣ, ман гирифтам, ман охирон, ман якум. Мана ман охирон мегирам, группа менависем. Ту кай мегирӣ? Ман ҳамин дуюм мегирам де. Шуд, шумо якум мегиридми? Ҳа, майлаш, ман мегирам якум. Майлаш, кай ба сар мекунед? Ҳа, ин ҳафта набошад. Шу ин ҳафта сар кунед. Ҳамихе Телеграм ки мебаровад. Бентондине ки қоида вайрон намекардагӣ. Майлаш. Майлаш ку. Аста шайку олимако. Азиза ош бурдан дар кор не. Чӯ? Умуман теми хӯрдан мине ҷеғ зан дар кор не. Чӯ? Чӯ ку? Ина бинед, ишкамша бирон рафтик ше. Фарбеш ту рафши. Не, хе. А, ну ту одам са тренировка наш дар кор, машқ наш дар кор. Мана маҳалли мо ба зал ҳай. Тренировка баравем? Зал? 250 сом будааст моҳаш. Нағз тренировка мекунӣ, машқ мекунӣ, ҳамин ишкамот нест мешавад як моҳ, 2 моҳ баъдан максимум. Чанд пул зал? 250 сом. 250 сомон ишкама нест мекунад? Ҳа. Як 10 000 сомон тиҳад ман бе, сони ман мерам ай зал. Зал ту пул тия. Ҳа. Тап кадос мегӯ. Хайро маза неми. Зал тизе ту пул метиҳад. Ман ин ишкама буроварда медонам, чиқи чиқим кардагӣ. Зиёфатҳо рафтагӣ, зиёфатҳо када додагӣ. Ҳамин расхода якум 250 сомон нест кунам. А, майлаш. Иштиҳои соф, авқоти хуб. Ҳозир шумоям ганда не неге? А, майлаш. Мо мерем, а? А, мо рафтасун. Олим ака, якта омин кунед ман, шумо бемалол. Я куҷове? Ман наравам намешавам. Куҷове мери? Хона меҳмон омадааст. Шумо бемалол шинтона? А, хуб, майлаш. Омин. Гашу шитомо офат нарасад. Аллоҳу акбар. Нақш шинтона? Бо гап мезанем телефон кунед. Саломат бош. Куҷове? Хонаш бе. Лимиташ адо шуд. А. Айни ҳол муштарӣ банд аст. Лутфан баъдан занг занед. В настоящий момент абонент занят. Попробуйте. Ман, духтарам. Баҷон, боз самбуса ҳайме? Ҳай, духтарам, ту ин ки сер намешимӣ? Не, ҳозир дадом ма кор мебиён гушна. Зе мехӯранд? Бачаам, ту хавотир нашав. Ман ба ё гиромондагӣ, ту хӯрдан гир. Ана чӯча. Хунук шавад, сӯй мехӯрем. На, занак. Вай, ман душ кунам, мебравам, а? Куҷо мебравед? Я гуфтам ку ман ту бе, ҳамсинфом ки вохӯрӣ ма гуфта кадом нимишаб. Вохӯрӣ ним мешаб биме? Ҳа, баъди кор я ҳама коргар. Боз ҳар накун, ҳамин беақл беақл гап мезанӣ. Шаб ба ошнобозӣ? Ҳолиама хеме? Ҳозир ман шумова беақлия нишон медиҳам. Ҳа, хунук шуд. Об хунук шуд. Хунук. Об хунук шавад чӣ? Дил хунук нашавад. Ин гарм шуд. Ёк, чу гарм шуд, сӯхтам. Сӯхтам, сӯхт. Ичи, сӯзид, дар гирид. Ман инҷо якта хонма сӯхта шинамӣ. Дадоҷон, самбуса мехӯред ме? Намехӯрам ман самбуса. Ишкамам сер. Худаш сарам дар кадост. Чӯ саратон дар кадост? Дору биёрам ме? Ҳамин туя бенам, бувата бенам сарам дар мекунад. Саратонро зер кунам ме, дардаш мемонад. Майлаш. Мамакам телефон кунам чи. Алло. Ҳа, уко, ту нағзми, дурустми? Ҳа, ва алайкум ассалом. Тинҷми, хонангао нағзми, бачаҳо нағзми, келин нағзми? Уко, гӯш кун. Пагоҳ рӯзи истироҳат будааст. Ҳама як рафта бувама дида намебинем ҳарду мо. Бо вай дигароям мегӯем, ҳамамо якбора ҷамъ мешем. Писарат ки кува мери? Ҳа, майлаш набошад. Гер дасте. Гир самбузутан бура пеши буват бе. Ҳама писарош ки ҳар ҷо мерад. Ман духтарам ки куҷо мерам? Не, бува, зиқ нашавед. Зиқ нашавед шумо охи. Ҳа, ҳоли ҳардуш бо нағз мешавад. Ҳа, бо ин рӯзҳои наддагӣ бо ин шуда мебуравад. Ҳа, охир, хавотир нашавед, оилаш вайрон намешавад. Ҳа, хуб, хуб. Ман уком ба худам гап мезанам. Хуб. Ҳамин рӯз ҷеғ зада гап мезанам. Хуб шудааст. Ҳа, тинҷими? Ҳа, бувам телефон кароси, ҳа? Укома пайрава. Оилаш проблема. Чӣ проблема? Гӯш кун, де мана. Якта одам кӯча рафтост, мардак. Борони сахт бордост. Хуб. Беҳад сахт. Акум сел борад чихел, гашта намешавад, истода намешавад. Охир рафта истад, кӯча ба асфалт буд, қурбоқае мебинад. Қурбоқае, ку лягушка. Ҳа, шуд, фаҳмидам. Қурбоқае мебинад. Сони биёем борон ба ин ягон мошин пошин зер накунад, амина мурда намонад, гуфта гирифта хонаш мебарад. Хонаш мебарад, саҳар ки ва қурбоқа духтари хушрӯ мешавад. Ана ҳамин ба ту бовар мекунӣ? Ҳай, кун шуданаш мумкин, ҳаёт ба любой чиз шуданаш мумкин. Аниқ бовар мекунӣ? Ҳамон укома занаш бовар накардааст. Ҳа, проблема ҳаминанда. Арос кара бирафтагӣ ҷанҷол. Фаҳмо, фаҳмо. Так. Ҳа, бачаҳо занг занам. Ҳа, арос кара бирафтагӣ, де? Ҳа, не нағз мешавад. Ҳа, оли бо нағз мешавад, аку ёш, де. Олимако? Ҳа, гӯчи. Лабай, Олимако. Ҳа, шумо омдостонме? Ҳа, ҳа. Ҳа, ман чойхона омдагӣ, шумоҳо интизор пойдиштиям. Ҳа, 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 ҳа. Имрӯз ошко. Оши Олимако Ҳа. имрӯз? Ҳа. Хуб, хуб, ҳа, ҳа, не, не, ако, мо мерем, ёдам мо ба, ҳа. Ҳа, кадом чойхона ба? Шуд, ҳозир мерем, ҳозир мерем, ҳа, ҳа. Бехавотир. Хуб, хуб шудааст. Ҳа, малаш, биёйтон даро. Бояд оша тайёр, уже ман заказ кардагӣ гуфтосиям, тайёр мешавад, ба ахтар биёйтон гуфтисиям. Ҳама ҳар дафъа чойхона будааст. Рафтем ана боша? Ҳа. Ҳам тоғри ки равем наздик. Эхи, дасти рост ки наздик мешавад. Тоғри ки наздик. Доногӣ накун. Ман медонам, ту медонӣ. Ман медонам, конечно. Ҳар гав насан. Ҳа, Фрок. Сиз одам задӣ. Чӣ мекунем, ако? Больница бурдан тако. Хезед, ако. Аста, аста, зик, зик. Чӣ кард, ако? Ҳозир, оста, оста. Акоҷон, шудагиш не, ҳамаш нағзам. Шумо хавотир нашавед. Ҳозир ман шумо больница мебарам, ҳамаш зӯр мешавад. Фақат акоҷон, ман ғалтидам гӯед, майлашме. Ко айби шумоям ҳайку, ту якдигар фаҳмӣ кунем. Ман любой хизматда тайёр, ако. Майлаша? Хуб. Акоҷон, зирбак тайёр, биринҷа андохтан гиремӣ? Ҳа, андохтан гиред, ҳозир бачаҳоям меомдагист. Фармоишотон тайёр шудагӣ, биёрам? Не, дастархон ба ҳозир лозим не, бачаҳо биёд сони. Якта чой дам кунед, шуд. Майлаш, қабул, ако. Саломат бошед. Як бачаҳо занг занам, бе дер шуд. Чӯ занг дод? Хайр, меомдагист. Акоҷон, ош дам шудагӣ, биёраме? Э, кам как дига истад, ҳозир бачаҳо биёд, а? Аслаш ман ҳозир як бор занг занам, анча дер кард. Майлаш, майлаш, ако, қабул. Алло. Ҳа, кани шумоҳо ош кӯҳнадам шуд ку. Ҳа, битон даро, ман пойда истодиям. Майлаш. Оли афтидам гӯед? Ман ғалтидамми? Ғалтидид ку, ако. Афтидид ку? Ай, ман ғалтидам, духтур. Аяташам баромадас. Ҳай, ҳеҷ гап не, каме как лат хӯрдааст. Ман ҳозир ба дору када мондам. Лекин шумо албатта осебшиносӣ нишон диҳед. Бачаҳо, шумоҳо ҷавоб, ино камакак дамашона гиранд, иноям ҷавоб медиҳед. Ҳа, хуб. Мараш, духтур. Мараш. Элҷон ако. Хоб, ҳамун диси хабаргирӣ дасоне. Майлаш, майлаш. Айстона, биродако. Уф, ҳайрат, ҷалба накардам. Одам мефаҳмидаги будааст. Мефаҳмидаги будааст. Лекин дисиша хабар гирифтам ман. Ҳа? Наст, наст. Ту диси мана хабар гир? Нафаҳмидам. Ту ҳам диси мана хабар гир? Ман зеби диси туя хабар бигирам? Е? Туям ошнанда будӣ ку ҳамин чиз шудагинде. Мебахшию, мошин мошини ки? Нима? Рулба ки буд? Ма. Ту тамом, ту отвечать кун, ту хабар гир худат. Ман ҳам ту ҷиба. Чисто мошенник, а ту. Рафтӣ мена боша? Исман ина телефон кардасам. Алло. Олимакоме? Алло. Ҳа, ако? Мана, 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 мо рафтосем. Рафтосем, ҳа. Расидим қариб. Хоб. Боли мостба, боли мостба. Боли кадом мостан дади ту? Е, ман уже 10 та моста гузашта меомдам. О, дер шуд, ош бутун кӯҳнадам шуд ухи. Ия? Биё тез. Ҳайгава ош ланг шуд. Ҳа, шуд, мана бирафтем. Бо чизе задӣ? Ха, бардюр будагист. Бардюр бошад, илоҳӣ. Чӣ хел шофир ту? Бинем чи. Ако, бо шумо ме? Ай, пучка. Ай, гала. Ай, дила. Пул телебидос. Хезид. Шумо дикоратон нест, не? Секин, секин, секин. Секин. Секин, секин. Исман вай биёрам. Да, коляска биёр. Коляска. Акоҷон, вай намешавад ошона ки шумо ош кӯҳнадам шудагӣ. Ҳозир исбой абр дига ҳам ту занг занам. Гӯш кун, набошад, акоҷон. Оша киштан гир. Ду сета дига бо пешхизмате ҷеғ зан. Қатъя ҳамроҳ ош мехӯрем. Майлаш? Акоҷон, бахшиш, неки намешавад. Имрӯзаш ки ихе заказ чор ё панҷ бор шуд, ҳама мебиён, амихе навбат заказ мекунанд, ёру дӯстошон намебиёд, занг мезананд, занг мезананд, намебиёд. Ҳозир пешхизматҳо обедаси яхе ош, ош, ош хӯрдост. Ҳозир мана бо якте дига кабини ҳафт ба заказ кардиан казанкаоб. Ёру дӯстошон ба занг задосиян, наомдост. Ҳозир пешхизматҳо онҷо казанкаоб хӯрдост, шанба намешавад. Ҳа, майлаш, оша биёр, чие кун. И. Майлаш, ако, қабул. Раҳмат, духтур. Акун мошина нақс ҳай куна? Е? Ҳозир айби манми? Айби ки? Ки? Рулба ки буд? Ман будам ки? Шофёр ман бошам, яхе ман ба газ де, бош бош гуфтӣ, сон намехе шуд. О, ман ягон саросима кардагим не. Худат дер монда омдӣ, пеши хона ба задӣ ина кӯчаба. Вай биям, ин биям, ту мана саросима кардӣ, апушти намехе шуд, фаҳмидӣ? Айби ту. Ҳозир ман инҷима айби ки шуд? Айби ман шуд бу? И? Ош ба дер мондосим, ҳайкун ҳайкун гуфтӣ, ки? Олимако, айби олимако набошад. Олимако, ту ман ба гуфтӣ, ман олимако шундагим не, фаҳмидӣ? Худат дуруст мошин ҳайкар наметун, чомни воима кара. Ҳам ту гӯ ки ман шофири дуруст не. Ман мошин нақс ҳайкар наметонам. Айби ман, гӯ, тамом. Ту яко велосипед гирӣ, велосипед ки биё кор ба, фаҳмидӣ? Нерам, нараз гуфтам. Ҳамихе мӯл гавзди, апушти намехе шуд. Апушти олимако шуд, олимако телефон кардам. Олимако ман ба гавзди, ту га яхе гавзди. Тез ҳайкун гуфтӣ, сон намехе шуд, фаҳмидӣ? Паголи ҳамин одам ягон чиз мешавад, То охири умр эмне нигоҳ кира мегардӣ. Э, чизе ман ина нигоҳ мекунам, худат нигоҳ мекунӣ. Ҳа, ту мешофе, ту нигоҳ мекунӣ. Ту нигоҳ кун, чизе ман нигоҳ мекунам. Кини вай? Кини, кини. Яхте. Ой. Ту дига ҷо нест, ту мошинта тивамча мемонӣ. Ҳама агҷо донам ин хелак мештагише, бо болош мефромдагише бин. Мана стоянка мон таги оина мондагита бин. Боз калонба проблема харидиди. Ёрдам тито. Бом пачақ шуд ми, а? Бом не ва одама өкүм, рафте. Ой, ёрдам тито. Ой. Ош ба маза шудааст, а? Неки, оши шумо ҳаққони нақ шудааст, эко? Зӯр шудам. Повара дасташ дада набинаст. Повар ба гап нест, ки нақ шудааст. Олим ако? Э, Парвизҷон, азизҷон, омдитон бе? Кани оши мо? Мане, гиртон. Нест ку? Я? А пойда мешинем шумоҳое? Боли мосанда, боли мосанда, мана мо хӯрдем адимо. Ханаки моям дер кардем анча. Ҳа, дер. Чиқа авора шудем? Аку бесабаб не, не. Ҳа, ҳоли боз сабабаши мегӯем, бесабаб не. Хай, набошад ин ҳафта оши Олим ако? Ин ҳафта не набошад оштона ако? Я. Бо ман ме? Ҳа, ту навбати Олим ако оши хӯрдими? Не, ту хӯрдими? Не, ман нахӯрдим. Шумо де навбати значит. Ө инсон ду бор ош гиштам. Мани сеюм бораш ба хай наомди ҳаду. Ман гуфтам ку, хе навбат навбат накунем гуфтам. Хе вайрон мешад, алраш мешад. Бо вайрон шудан? Дар кор не хе ош. Дар кор не. Мебарем ман набошад? Мебарем. Э, сабой ҳайм мо ба? Нест. Даже сабой нест, дидими? Рафтем. Ман севинҳо ду бор ош гиштам набошад? Ако, малашу ин ҳафтаям шумо неста монеми? Оши шумо ҳаққони зӯр мешудааст. Э, мон ошай. Раҳмат. Ина мо чӣ хел чумшӯй мекунем. Ина мегирем, мемоним, рус мекунем, метобем, зер мекунем. Фаҳмам? Рафтем. Е, занак? Ҳа? Калити мошина биёр. Ҳозир. Май, дадош. Майлаш, хай. Дадош, якта гапам ҳай. Се гап бо? Хабари хушмо маъқул мешавад. Хай, гӯй чӣ? Шумо дуюм бор дадо мешид. Се? Падар мешам? Яхти писардор мешидам, да? Ҳамин рӯзоям меомдикши медонистам ман. Молодец, занак, гап нест ва. Ҳамин рӯз тайёр шудистон, ресторан бимерем, фаҳмидиам? Имрӯз наҳсири мана ҳеч ки вайрон кунда наметавонад. Хай. Телефонама нагирифтиам. Санак, телефонам биёр тез. Ҳозир, ҳозир, мана. Мана ҳозир қариб хонда шудам, мана дута SMS бон. Боз ҳар кардими ту? Чӯ ба туи хел, занак? Ҳамин дунё ба яко агар рашк ба чемпионат шавад, ту ҳар сол якум ҷой мегирӣ, шоҳ ҷоиза, ани гулӣ мегӯд. Зато чемпион. Зато чемпион. Ман яко интернет бихондам. Ҳамин хитоиҳо яко занҳош, шавҳараш ҳамихи ҳурмат мекунад. Умуман рашк гуфте гап набудааст. Бовар мекардааст. Шӯш ба таъзим мекунад, бовар мекунад. Ҳамин шавҳараш гапаш гап. Китайский шмаъқул шудааст ми, а? Ё якта зани китайский мегирид ми, а? Ҳамихе кадан гирӣ мегирамам. Ҳа? Гирид. Ва телефонама дода бурам. Занак одам намешавад. Е? Духтара, рафтам ва телефонама биёр. Китайский зинадор шефон глончак. Ҳам духтаратам худат бан кадоси. Худо мерам. Сурат. Як, ду, се. Бо Aviasales TJ Par. Алло. Ҳа, подзем канда. Магазин ба даромада якта заряд мегирифтам, ҳозир рафтосиям. Хоб, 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 ҳозир рафтосиям. Гул мепоим ё не? Не, ҳозир мебиём. Ҳозир мерам гуфтам, ман телефон гап задам. Гӯш кун. А. Аслаш. Ту оили мана ҷанҷолаш ба сабаб ту. Е, тавба, тавба, тавба. Ман при чём ҳозир оили ту ба? Ҳамин рӯза ҷанҷола сабабаш ту. Ту ки зана. Мо оили ту чӣ хел сабаб шудан мумкин ҷанҷолаш ба? Заната чизе ба ресторан мебарӣ. Ки туи ресторан бар? Якун чизе а ту мепурсам, бурдам мегирам да, е? Ҳа, майлаш бурдӣ. Чизе на сурат гирифти Инстаграм мемонтан сторис. Аа, ай монам гуфт майлаш гуфтам. Занат мондааст. Хуб. Зани ман дидааст. Ҳамин рӯзаш ки калли мана қурут карост ки мана вай дӯстатон вақташ ҳаст бурдо санши ресторан шумо ҳеҷ ҷо ба намебаред. Юҳ мебаред гуфтиштааст. Ман айби ман неку, ҷон. Ман монам Инстаграмда ман ё друзьям плюс скрытый гирифта. Майлаш, майлаш. Иққа уф каде. Ман бурафтам аслаш. Куҷо мери? Намебиём ё. Ҳозир мерам гуфтам телефон ба. Э, ҳозир бо дер мерам, бо ҷанҷол мешавад. Боз дарди сари худам. Бо пай кор. Э, боз ҳар кади ме. Ҳоли баба, ҳозир як чағ зани. Биё ҳам ту як круг мекунӣ мебареми. Ҳоли мака чағ зан. На бура гуфтосам ман ту. Ҳа, ҳа, ошно. Хай, бехафагӣ, ҳа? Бенде. Бехафагӣ, ҳа? Ҳа, бенде. Бехафагӣ неки, хай. Ҳамин хел бегона ва ку. Як як ту раҳ рафта чағзда биёин дигар саломатӣ фоида шайде. Мехе, мехе. Манам тарафдор ин чиз бею. Ва гӯй чанд вақт якти маслиҳат мепурсига ту. Тиам ваку мошина нақсарфа мери ку. Ҳа, гап дако. Мошина элиши мекардиги ма. Ҳа, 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 ҳа. Ҳамба мошин мехӯрдигишам набошад қити мерим де. Тиам нақсарфа мери ку. Майлаш, ҳо, майлаш. Дида тайла када вай мекунӣ. Ҳозир мебахшид телефон шудос. Е? Парвиз. Парвиз телефон кардост ку. Тинҷ бошад? Ҳа, Парвиз. О. Гӯш кун, ҳамин занам ба фаҳмон, ман ҳозир а пеши тую олимако омдам, ҳар се мо набережный ба чазда гаштагӣ будем ку. Е, пеши мо омдагӣ неку, имрӯз вай бимерам гуфтӣ ку дача ба. Ҷо духтаро ҳай гуфтӣ. Пеши мо омдагӣ неку, ошноҷон? Ҳа, чизе ман мехоҳ нигоҳ мекунӣ? Зарур буд деам ин корро този шабба. Э, бача, ман ту набурав гуфтам. Чӯ мебуравӣ охи? Дурӯғ гуфт, инҷа хони мана ҷанҷол ба андохта. А ким куҷо омдан чағ мезанем гуфта, шарт ки бурафтӣ ту. Аз ӯ напойдиде? А шуд бурафтӣ макун, дер шуда хона мерӣ макун. Э, кадом хона? Аку то саҳара чағ мезанем ман ки. Фаҳмидӣ? Давай, вперёд эсида. Не, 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 ошноҷон. Рафтем. Гап занед, има олим макун, има гап занед. Ту, ту, айби ту. Айби ҳамин ку ҳамаш. Хаста авай гира омад, се хаст Ҳа, шумо аку калону гароншта катиёма гап. Бо як бори дигар шавҳари ман ба дӯзди шаба телефон кун, мӯчтаку тор-тор канда дастчота лелакчота қиссар қиссар мешиканам. Муҳаллат бирафта шармандна бироди номама алиш мекунам, хоната алов сад метиҳам. Оили тинҷама вайрон накун. Аҷаб кидаш. Калтитит. Уф. Гуфтам ку чиста буваш бо ини. Ту гап зад ми? Ман шумо кардям. Ва ҳамин қадар гапша ман ту гуфтост гуфтиям. Ман фақат корки телефон мекунам. Ҳа, манам корки телефон мекунам. Бачаҳо, ин гапҳо шумома дахлаш нест. Ин просто ҳамин рашк аҳад гузашта бурафта ку, ҳамин хел шуда монд. Бехафагӣ, а? Аку бачаҳо характер де, чо мекунед? Аз мешавад. Майла шуд, то ин дараҷа не де. Аку як бор фаҳмидам, бехафагӣ. Майлаш ми? Ҳа, майла. Тамом. Гӯш кун том. Ҳа. Худо хоҳад ман пага келина узуй мебарам, писарча мебинам. Э, ко. Главное, писар мин, духтар мин, сиҳат саломат дунё омдагӣ ҳисоб. Не, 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 гӯш кун том. Фақат писар. Дигар вариант нест. Гапа мӯл накун том, бурафтем. Техника ку. Гапа мӯл накун, бурафтем. Ах, худо, ах, хуб, майла. Ҳамаш нағзме? Афзоишшавиш нағз. Аҳа. Обашам ҷошанде. Хуб. Дилзаниёшам нағз. Аҳа. Ягон ҷои хавотириш нест. Иноша мониду писарми ё духтарми? Ҳаминаша аниқ кеттид манба. Буваш бӯи нағза как духтарча. Духтарча? Бо духтарми? Хабари нағз намешунидӣ анда ман. Ра. Мадинахон, шумо ме? Е, Гулнозахон, ассалом. Ассалом. Нағзмишам? Дурустми? Худатон чӣ хел? Нағзми, хонангиётон нағзми? Худатон дурустми? Дурустми худатон? Фарангизхон бачам нарасвад ба, вай намфурӯшам, ҳа? Ҷоиб де майдичо, меҳмон нава тайёрӣ? Кам-кам тайёрӣ доштем. Имрӯз узиба рафтем. Нағз гуфтми охир? Ҳамаш нағзу. Духтарча гуфтан, инашам духтар мешавад. Дадош зиқ шуда рафтан. Зиқ нашавед. Ин чизба одам зиқ намешавад, фаҳмдида? Ҳоло шумохон ҷавон, ҳамаш пешанда. Фаҳмдид, ман ба дила зиқ накунед. Ҷудид як духтарчатон ба анҷом ҷои хуш шуда бинед. Рафтем. Олим ака, вай объекти Кӯчи Сирдарёи проектчи дидидми? Расо зӯр шудасан лекин. Зӯр буд шавад, ҳама ҳайрон мешавад. Худо хоҳад, зӯр мешавад онҷо. Ҷои буромдасан? Хе. Алиҷон, тинҷимӣ? Чӯ ту зиқ? Келинки узива рафтем. Нақс ку. Бо духтар будааст. Боз ҳар кард нако. Ҳа, чо мекунад духтар бошад агар? Духтар фарзанд неми? Духтар дар кор набуд ман бе. Ҳеҷ гап не, духтар шудааст. Ин дафъа писар мешавад. Духтар моли кас. Агар як касда шавҳар мекунад, хони бегона мебаравад. Насли мана давом медодаги писар дар кор ман бе. Фаҳмид достонми? Баъзе ҳамхел духтаро ҳаст, ки писар наз нигоҳ мекунад падару модараш бе. Мана ҳамсоямо ҳайку ҷӯрабоямак, мешиноси худатам. Чорта писарашона, якта духтарашона. Лекин чорта писар чор тараф рафтагӣ, Америкаи дига дига ҷоҳо бе. Ҳамон духтарашон нигоҳ каросозӣ. Монтон хе гапое. Намешавад духтар кити. Писар дар кор ако. Ҳам манам писардор шавам охи, манам писардор шудани мебиёд. Манам пеши ошнома сарама бардошта кардам. Мешавад, мешавад. Худо хоҳад, духтара додагӣ писарашам бетия. Сабр кардан дар кор, ҳичи не. Нашудост. Нашудост. Ту хеле ношукрӣ накун, сони пушаймон мешӣ. Фаҳмсӣ? Мебахшед. Суҳбат кунистӣ? Алло. Ҳа, дадош, назми шумо? Ҳа, занак? Ҳа, мо омдим гӯем гуфтам. Ҳа, шуд, шуд. Майлаш, ман шумои назм бинам. Ҳа, манам. Чизе манам? Ҳамон ту гуфтагӣ манам. Ҳа, чизе? Манам туя. Пурра када гӯед маба. Ман туя назм мебинам гӯед, набошад телефон намекушам. Бачаҳо, гӯш кунтон. Ҳам чанд сол боз дӯстӣ мекунем ку? Ҳамин ку? Ман шумона ку? Наз мебинам. Ман чизе гуфтосем, ин чизе мегӯед. Узр, узр, суҳбат кардам. Шудми? Не, ман туя сахт дӯст медорам гӯед. Гӯш кун то. Нести гуфта ман кардам ҳамаша. Ҳам корхона кор мекунем ку? Ҳамин корхона моя шинос кард. Ҳам ман корхона моя ку? Ҳамин сахт дӯст медорам. Ин тошина мағзаш не. Чо кардагим бе? Ман нафаҳмидам. Диламба будаги гапа гуфтосиям. Бемалол суҳбат кунтон, узр. Шудми? Ҳа, шуд. Манам шумои сахт дӯст медорам. Хай. Имрӯз ба ҳам гуфта ман ҳамаш худам шурӯъ кардам. Саломат бош. Чӣ гуфтосидӣ? Мана ким мана? Мана, мана. Зерестиги? Сантехник. Сантехник значит. Мана, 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 мана ин чи? Мана. Чор бор шумо телефон кардагӣ, набардоштагӣ. Олимако ку? Мешиносӣ ку Олимако ҳамкорам? Оз телефон кунем чи? Бемалол. Гӯш кун ман базанак. Мон телефон як бор. Гӯш кун. Худат ҷомашӯӣ накун, дастоби хунукба назан, азоб накаш гуфта, ман мошинаи ҷомашӯӣ гирон додам. Тӯғрими? Тӯғрими? Хоб. Худат рӯфта хонаи монда нашав гуфта, ана чангкашак гирон додам, а? Мана беримба биронда оштонба алоб накун таги донба гуфта, чӣ гирон додам? Плитаҳои современный гирон додам. Бемалол мана авқот мепазӣ, пирог мепазӣ. To'g'rimi? Ha чизе мегуфтаги ҳозир ҳами гапотон ки шумо? To'g'rimi? To'g'ri, ha. Ҳамин телефони ман ба нарасӣ гуфта як не дутта телефон гирон додагӣ ман. Иқа мекомем телефон ман. Дамнаш ба зешка ки. Акор биям телефони қапта мекоми, бурафсаги ман кофта гусел мекунӣ. Ҳа, ягонка ски гав назанед, назорат кунам, бенам мегӯ. Я, ҳа? Ки ки гап мезанам ман? А? Ки ки гап мезанам? Ман ягон бор ту ба оилам ба хиёнат кардам ки? А? Ё ягон повод додам ту ба? Иқа мекови, иқа бовар намекунӣ. Фақат рашк, рашк, рашк. Диг коромо нест мон ба. Ман ягон бор ягон духтарчики гап задаму ту мана қапидими ки? Рӯзи дароз кӯчанда ман акҷо медонам. Я? Баъзе баъз телефон кунам, телефонтон намебардоред. Ман сона акҷо мефаҳмам шумо чо кида гаштед, шумо ким ки гаштед. Э? Апшитон пойда намегардам ку. Ахли хонаи би телефонатонро бенам. Ё готи рус мекардагитон ҳами ҳаққониш ба. Ой, ман агар чизи рус мекардагим мешуд, телефонам пеш ту намемондам. Телефонам ба паролишам нест аше. Ҳама зя манам занатон, я? Ман шумо боварим нест барби. Мебинам, назорат мекунам. Нест ми боварӣ? Нест. Бовар накунӣ, ҷаба зиндагӣ кароси набошад? Ҷаба дар кори хел оила? Кима дар кори хел оила? А? Ва оилаи якум устунаш ин боварӣ. Фаҳмдимӣ? Байни мо боварӣ набошад, зе дар кори хел оила? А? Мековӣ фақат мековӣ, мақсадат зе? Мақсадат ҳамун ягон чи ёфтан ми? А? Кова мехел, ҳар рӯз кофтан гир, мақсадат мерасӣ ба наздикӣ. А, дар кор намемехе оила. Значит, ягон кас ҳаст ки ҷоя мехе гуфтосид не шумо. Ту чо кадоси инҷаве? Дадаҷон, ман кавштон тайёр кадосим. Ким ту ин кавша мепӯшад гуфт? Хез бирав инҷа. Э, ҳама чиз ба қӯш мешадӣ? Ҳа, дадош? Ҳа. Чӯ бо Сабрино сах гап задосид? Чӣ хел гап задан дар кор духтарат бе? Фақат духтари ту мегӯяд. Охи вай Сабрина духтари ҳади мо. Вай фақат духтари ту, фаҳмдимӣ? Ман якум бор фарзанддор шудосигинда писар шуданаша мехостам. Ту духтар таваллуд кардӣ. Фақат айби ман не. Айби ту. Духтар таваллуд шудагишам айби ту. Шарманда шудагимам айби ту. Пеши ошнома сарам хам будагишам айби ту. Фаҳмидимӣ? Мама гӯш кун. Ту худаш касал пасал немӣ? Чун дигарои занаш якта не, дута не, чорта писар таваллуд кунем этият, ту якта писар таваллуд кунем наметонӣ? Духтаромо нағз ку. Фақат апушти шумо мегардад, Аҳмед аҳамиятид мегӯяд. Чо кунам ки дадом ман ба нигоҳ кунам мегӯяд. Шумо бошад сахт мерасид. Ман ба духтар даркор не. Ман аз сар писар шуданаша мехостам, фаҳмдосимӣ? Ман орзума мерасамми ё немӣ? Аслаш ман ба гӯш кун, на ҳамин духтарат даркор, на манин духтарат даркор, на ту даркор. Мультиканги волшебников ҳаёт биям ҳастми? Чӯ пурсидоси? Мана писарча када монанд, дадом мана нағз мебинад. Шумоям. Ҳа, боз се уф куфаду. Бо гӯем яко. Ҳа, се гап? Нашудос ако. Чизе нашудос? А писар нест, ҳамун проблема зиқ шудос ама. Ҳа, чо кадаст, агар писарат набошад? Шумо ягон бор пеши ошнотон ба рафтагин де. Ошнотон аболотон писарат нест гуфта ханда кардагими? Пеши ошноба сара баъдош наметонам ман. Ӯй, агар туям, ошноҳотам фикрат ҳамин бошад, арзиши ҳама яктин. Фаҳмидиам? Э, монед ако, шумо намефаҳмед хеле. Чанд бор гуфтам намефаҳмед он шумо. Гӯш кун то. Ҳа. Ман фикр карда дидам, ҷудо мешавам, намешавад. Аку инаш сар кард. Чӯ? Намешавад, хел зан ки зиндагӣ кард намешавад. Оила, оилаям, оила боем гуфта намешавад, фаҳмидоси, а? Ҳама чиз ба рашк, ҷанҷол, ҳар рӯз якта проблема ҳайде. Ин хел ҳаёт мешавад ме? Мард бояд ку хона ба рафтаниш омаданаш дар кор. Ман хонаам ба мерафта хурсанд шуда рафтанаш дар кор. Ман ту акор вақти кор корбуро шавад ку дилам намекашад. Бо мерам ҳозир бо ҷанҷол мекунам. Чо мекунам? Худамам фарзандамам азоб кишидааст бекор, тарбияш вайрон шудааст. Лучи ҳамин ҷудо шудагим беҳтар намешавад. Ӯй, мардак сали ба сабр шуданаш дар кор. Ҳеҷ гап не, рашк кадаст кадаст, ту дилаша ёвае. Ако, то кай ман дилаша меёвам? Я ҷуммидаги чиз ба рашк мекунад. Аку на коргаромо, на шиносомо, на ҳамсинфомо. Одаме хел нашудааст. Ӯй, мардак сали вазмин шуданаш дар кор. Ҳеҷ гап не, рашк кадаст кадаст. Шумо ба гап задан ба осон, ако шумо зиндагӣ намекунед ку. Ман ба гӯш кун, туянда писаратай сегаматай. Мананда писар нест, ман зиқ шуданам дар кор. Мебахшию, зани ту аҳудои беҳуда рашк намекунад, мие хӯрда. Ӯ, гӯш кун, якта писар таваллуд кунед, я 24 соат рашк кунадам майлаш. Як сол рашк кунадам майлаш. Гӯш кун то. Одам ихе фикру хаёлое боли ғазабанда намекунад. Ҳадуд ба якта маслиҳат. Ҳамин қадар сол ба ягон бор омдагӣ не ҳадуд. Ҳам ба ман якта қарор ба омдам. Келин ба маслиҳат кардам. Ҳадуд ҳамроҳи келинотон хонум марҳамат мекунтон як пиёла чой ба. Як шида суҳбат мекунем. Ҳамроҳи келино якдигаршонро шинос мешаванд. Ҳеҷ гап не. Гӯш кунед ако, ман наметавонам ихе ҷоба рафта шишта ва ки мана ту рав занат ки азиз. Не, монед ако, онҷо мерафтаги настроениям нест. Ӯй, ман занам ба ваъда кардем ки ҳар дутам ҳамроҳи занат мебигуфте. Занҳо якдигаршон ки шинос мешаванд. Ҳеҷ гап не. Малаш. Ҳа як илтимос кардям, ҳеҷ гап не охи. Мерем ме? Ҳай чӣ кун барои олимако? Ҳа охи. Одам сали ғазаб пас мекунад, ҳеҷ чи не, ҳамаш нағз мешавад. Бурафти намушта. Парвиз, ҳамин хонум. Олимако! Мана худошон инҷо будям. Е, азизҷон, азизҷон, биё ко. Ва алайкум ассалом. Дурустми? Кели эсаломоми марҳамат. Ва алайкум ассалом Парвизҷон, дурустми? Кели марҳамат, марҳамат. Ва алайкум ассалом келино шумо дурустми? Кели марҳамат. Гузаритон. Як дар нестон, ман дара пӯшам. Шумо нағз меако? Раҳмат, Худо шукр, эсаломо умтоме. Яъне хуш омадиям. Омин. Гашту шуд ба офат нарасад. Аллоҳу акбар. Хуш омадиям. Раҳмат. Вай, ҳамин қадар сол кор мекунем, о, ҳамроҳ. Ягон бор ба хона меҳмонӣ омдагӣ набудам ин бачаҳо. Ҳама як даъват кунем гуфтем шумоҳое. Даъват мекунед, меомдем, а? Аҳа, айби манде, а? Не, азиз мегӯяд ки хонашон не мегӯяд. Ман ҳатто локатсия паштига будед ку, ҳамун ки точно омдем. Ак ҷо донам ман охи. Гирчон, гирчон. Бас, бас, меша. Мешад, ака, овора нашавед, шуд. Е, хай, ҳозир, я. Тамом. Меҳмон, Мешуд, мешуд. Раҳмат. меҳмон. Меҳмон. Шуд, шуд ако. Мӯл нашиканед. А, хуб. Так. Е, калам хушава. Чой, чой гирам, а? Чой ҳозир биёрам. Наз, раҳмат, худотон чӣ? Наз, раҳмат, чанд моҳ шуда? 7 моҳа пурра шуд. Илоҳим чор ишқли бутунаш ки илоҳим гирид дастам даҳам. Худомо берман мешиносам. Кели марҳамат, мана чойам. Бид ман резам. Не, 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 ман мерезам. Е, шумо меҳмона, е. Марҳамат, чой гарм. Марҳамат. Гир, азиз, ту меҳмон. Гиртон. Марҳамат, пиёлаям тид? Марҳамат, чой гиред. Раҳмат. Як гилашкар ёфта омдем. Азиз мегӯяд ки ҳамин буд ми, не мегӯяд. Дарвозтон Маълум гири шумо. Ҳамихе, ҳамихе. А омданаде? Гиртон, гиртон, гифтешин то? Э, келини даъват кунам, айсан буромад ҳозир. Келиншон набромдана пешвозба. Сал меҳмондорӣ ба маззашон будааст. Келиншон то даъват накунӣ намебуром. Ассалому алайкум. Нақшти мезанад? Ҳа, раҳмат, раҳмат. Ҳаматон назмӣ? Саломат. Аҳли оила тинчми? Хуш омадидон. Хеле марҳамат мана. Шинос шудтон, ҳамсари ман. Ино Азизҷон, ҳамкори ман, ино Парвизҷон, инам ҳамкори ман. Ино ҳамсари Азизҷон, иншо ҳамсари Парвизҷон. Хуш омадидон. Хуш омадидон. Шумоҳо ҳайрон шудтон, бачаҳо. Ҳозир нигоҳ кунам, келин бироадозгиранда сал нороҳат шудтон. Шумо ин масъала хиҷолат накиштон. Як 10 сол пеш келин авария фуромдагӣ буд. Сутунмӯраш лат хӯрдагӣ. Ҳамун ҷанда апо монд. Неки табобат шаванда. Иншоалло табобат косем. Занак? Худо хоҳад нағз ба по мехезад. Ҳамун ҷанда фарзанддор нашуда мондагӣ будем. Ин масъалаҳошам Худово иншоалло фарзанддорам мешем. Аку ин чиза ман шумоҳо нагуфтагим сабабаш чӣ буд гӯем агар фурсат нашуд. Мана ҳамин рӯз насиб будааст, мана ҳамин як сари як пиёлааш ҷой шишта ҳамин чизҳое дида баромдосем. Лекин ин асос не ки барои ҳаёти мо халал расонад, барои хушбахтии мо, барои хурсандии мо халал намерасонад. Асос барои мустаҳкамии оила боварӣ, якдигарфаҳмӣ, сабру тоқат. Занак? Зисту эҳтироми якдигар. Ҳамин декун. Занак, гап зан туям. Хай, зиндагиам хеле пасту баландиш будааст. Хайрат, пеша манам мардакҷон будян, дастгирии ҳамино кити. Ҳам дугонамам ҳамино, ҳама дарду дилама ҳамино мебардоранде. Хайрат, ҳамино будян. Барака ёвед. Ин зан худаш маъюб, шавҳараш рӯзи дароз корба. Оилаошон чӣ хел бофайза? Шавҳараша як зарра ҳам рашк намекардааст. Аз чашмонашон маълум, чӣ хел зану шавҳари хушбахт. Ҳама муаммоҳои ҳаёта ханда када гузашта зиндагӣ кадосиянд. Ман бошам, шавҳарама аз рашка нафаси озод кашидан ба намемонам. Шавҳарамам хонуба омаданам намехоҳанд. Фақат кор, кӯча, наход оила, зиндагӣ ҳамин хел бошад, гуфта фикр мекардам. Акнун фаҳмидам, ки оилаам ҳамин хел шудагиш айби ман будааст. Хатогима фаҳмидам. Тамом, аз ҳамин рӯз ягон рашк, ягон ҷанҷоли беҳуда намекунам. Ин олимако ҳама вақт одами хурсанд. Ягон проблемашон набудагӣ бо ин мегаштанд. Ҳамсарашонам маъюб будиянд. Ягон бор мо ба маълум кардагишон не. Ҳатто фарзандашон нест. Лекин шукр карда, сабр карда зиндагӣ кардосиянд. Ман чӣ? Дасту пояш сиҳат саломат ҳамсарама, духтарчама қадраш ба нарасида ношукрӣ карда гаштиям. Мани беақл Hatto tavallud nashudagi farzandim noxostigi budama. Hayotam, oilam notinch va behalovat budagish. Hammash aybi man budas. Ҳа, кун ба вақта равим, а? Гӯш кун, занак. Як рӯз пеш сали ман хато гавздам туне. Сар шудос. Не, сар шуд нагӯ, ман хатогимро фаҳмидам. Сар шудос. Дард сар шудос гуфтосам. Не сар шудос? Дард. Оли ба вақт ку. Дард. Да мошин канем, да мошина биёр. Секин секин. Иққа дурба монди ту ҳам Парвиз. Тез мошин. Бурафтим сесига равим. Ай. Биёр тез. Рафтим, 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 чархон, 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 рафтим, рафтим, рафтим. Секин, секин. Рафтим. Секин. Кел, кел, рафтим, рафтим. Секин. Рафтим. Нафас. Ай, почка. Нафас. Ай, почка бара газ кашид. Жүред. Ай, Парвиз. Ягон чиз биёр, почка бара газ кашид. Омдим, омдим. Духтура. Ягон чиз биёр тез. Ман нигоҳ кида, бар, бар, бар. Ай, духтура, айне. Секин. Парвиз биёр. Мана, мана, азиз, онда, онда. Майдахон натарсид. Гуфтагии мана кунед, ҳамаш нағз мешавад. Ва истон. Ва ист, або. Гапама, ист, гапама. Зана, мебахши, а? Узр пурса натонстам ман. Ҳозир вақти узр пурсида. Гурезед, ҳозир ҳамин ҷо таваллуд мекунам. Ай, бошка. Ай. Ҳамаш айби ман. To'g'ri. Ман ваям хе мӯл зиқ кардам, барои ҳамин ҳам хе тез шуд. To'ppa to'g'ri. Ҳозир ягон чиз шуда монад, ман худама ягон бор намебахшам. Эй ҷимшинида ҷоғ задед? Азизако, ҳафт моҳа бачаҳо таваллуд шудагӣ нағз меистад. Худо хоҳад ин шумоям нағз меистад. Ҳа? Ҳа? To'g'ri. Ҳа, ҷон. Тинҷими? Тинҷи. Мо тинҷ? Шумо тинҷими? Кани ва оила муқаддас? Оила муқаддас? Кино рафтосияну? Ҳозир ман ҳамаша мефаҳмонам. Ана. Шуди акнун хеза медадош? Э, ҳа, хез асар. Хундор инҷое. Чо кунам? Берам маҷбур кидтон ҳадотон. Оилатон вайрон шудост. Ҳам ба ҳамаша нақша киштам. Ин ҷанг накунтон. Ин айби ин ҳамаш нақши ман. Е, ихе бошад фарзандоям будагисан? Иҳа, сета. Ман ин очаш фисондиг будам аҳое. Е, гап нест шумо бако. Бибахшитон дея. Муҳимаш ин ки хушбахти шумо. Гап нест шумо Олимко. Мадинахон ба ким? Ман, ман. Табрик мекунам. Писарчадор шудед. Писарча? Узиба духтарча гуфтаги будиду? Ябо наз бенед чи? Ин одам ба на гармӣ мефорад, на хунукӣ. Писарчадор шудам! Ана дидед, агар дар оила хатогӣ шавад, айби кӣ гуфта ҷанҷол кардан лозим не. Ҳар як шахс айби худашро фаҳмида ислоҳ кунад, оила мустаҳкам мешавад. Хеле ки дар ҳама қисса мешавад, дар ин қисса низ ҳамаш ба некӣ ва хушбахтӣ тамом шуд. Лекин Азизҷон, ҳа дисиба хабар гиридаку, ман бекор ба даст почка шикастам. Айсто набро.